шаҳрдори истаравшан хабар дод ки як мушкили бш оилаи муҳоҷирони экологӣ ҳанӯз соли 20 аз деҳаи ваҳшани ноҳияи айнӣ ба истаравшан кӯчонида шуда билохира баъди бд сол ҳалли худро пайдо кард дафтари матбуоти раиси шаҳри истаравшан хабар дод ки нимаи ду рӯзис декабри соли2с шаҳрдори истаравшан аҳмад маъмурзода ба шаҳраки ваъдати ҷамоати диҳоти гули сурх ташриф оварда бо сокинони ин шаҳрак мулоқот кардааст аҳмад маъмурзода дар оғоз ба сокинон дар бораи нуқтаҳои муҳими паёми солонаи президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон суҳбат карда вобаста ба муҳоҷирати дастаҷамонаи сокинони шаҳри ваҳдат ки ҳамчун муҳоҷирони экологӣ аз деҳаи вашани ноҳияи айнии шуруъ аз соли дуҳазоруяк дар ин шаҳрак истиқомат доранд масъалаи ҳуҷҷатгузории хонаҳои истиқоматии онҳоро дар ҳузури худи сокинон мавриди баррасӣ қарор дод дар асоси талаботи қонунгузорӣ раиси шаҳр аҳмад маъмурзода қарори дахлдорро имзо карда ба яксаду бистушаш оила дар арафаи соли нав ордери манзили истиқоматиро ҳадя намуд бо ҳамин муаммои ҳуҷҷатгузории хонаҳои сокинон ки тӯли бистуду сол идома дошт ҳал гардида қарори қабул намудаи раиси шаҳри истарафшан барои хусусигардонии хонаҳо заминаи ҳуқуқӣ фароҳам овард خبر داده است دفتر مطبوعات رئیس شهر ایست طرفشان سال 2000 به سبب بلند بودن خطر فرو رفتن تپه‌های اطراف دیهای وشن حکومت توجیکستان تقریبا 200 اویله را از اینجا به ایست و دیفشتی کوچوند در ایست طرفشان 126 اویله از وشن را در شهرک وعدت واقع در تقریبا 25 کیلومتر شهر جایگیر کردند ولی معلوم می شود که خانوای آنها 22 سال بوس حجت گذاری نشده است